салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон ва имрӯз бо шумо беҳтарин хабарҳоро аз имиман пешкаши шумо менамоем. пеш аз оне ки видеороликро оғоз намоем, дар видео лайк монем ва дар канали мо обуна шавед. рафтем. аллакай ҳамин ҳафта вохӯрии Дана Вайт бо Ҳабиб баргузор мегардад. дар ин вохӯрӣ дар оянда баргаштани ё нагаштани Ҳабиб аниқ мешавад. инчунин саволе ки бисёри мухлисони Ҳабиб ба Дана оид ба розӣ кардани Ҳабиб бори дигар бар ин баргаштанаш низ аниқ хоҳад шуд. охирон бор мо Ҳабибро дар UFC 254 дида будем ки ӯ Ҷастин Гейҷиро мағлуб карда камарбанди UFC-ро дар вазни сабук соҳиб шуд. баъди ин муҳориба Ҳабиб бо рекорди 29-0 аз ба анҷом расонидани карьераи худ эълон дод. дар яке аз суҳбатҳояш Дана Вайт гуфт ки ҳама корро барои баргардонидани Ҳабиб мекунам. ӯро розӣ мекунонам ки ҳадди ақал барои як муҳориба бар ин баргардад. шумо чӣ фикр доред? Дана Вайт метавонад Ҳабибро дубора баргардонад ё ин ки не? фикртона ҳатман дар комментария нависед ва мо давом медиҳем. варзишгари ношикастпазири муваффақи тоҷик бо рекорди 11-0 Сарвар Ҳамидов дар яке аз толорҳои Россия тамрин ва тайёрӣ ба бой навбатии худ дар созмони IMC Fight Night дида истодааст. ёдовар мешавем ки рӯзи 25 декабр ӯ аввалин муҳорибаи худро дар ин созмон бо варзишгари рус Аслан Товсултонов гузаронд ки бо решени судя даст боло шуд. Сарвар бо созмони IMC Fight Night барои 3 бой шартнома ба имзо расонидааст. ва шумо чӣ фикр доред? ҳарифи навбати ӯ дар созмони IMC Fight Night кист? фикртона ҳатман дар комментария нависед. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр.